обидҷон маҳмудов, сокини 63 солаи шаҳри панҷакент, аз овони кӯдакӣ ба варзиши сабук шавқи зиёде дорад. ҳамасола дар мусобиқаҳои дави миллӣ, ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ширкат менамояд. ман маҳмудов обидҷон, сокини шаҳри панҷакент, 63 сола мебошам. аз хурдем сар карда манам то 63 дорам, то ҳозир ман ба варзиши сабук машғулам. ягон вақт дам намегирам. обидҷон маҳмудов дар бозори марказии шаҳри панҷакент бо аробакашӣ зиндагиашро пеш мебарад. аз бозор соати 11 ароба оварам, аз соати 12 сар мекунам Қӯштепа, аз Қӯштепа зебон шӯрча то соати 4 бегоҳия қариб як 22-24 километр тай мекунам. ман ҳамин шофёрои паш ҳама мухлисое ки маъмулан маро дар роҳ мебинам, мегӯянд чумо шумо медавед. ман мегӯям барои саломатӣ ҳама беҳтарин варзиши сабук, ҳама барои саломатӣ. ягон одам касал намешуд, наоборот солим мешуд, нағз дам мегиред, хиёл мекунед ки як бачи ёш боред. мана ҳеҷ кас намегӯяд худо да ман қувват дод менамедонам, худованди бузург. бе ҳамин варзиши сабук наметавонам. аз хурдиам сакара бо мана наздикӣ ба шаҳри Душанбе байни давлатҳо мусобиқаи байналмилалӣ мешуд. ман аллакай тайёрӣ дидостем. ягон дам нагиртагем, тайёрем, ҳама вақт тайёрӣ. ман машғулам варзиши сабук ба. ҳоло бошад ба мусобиқаи навбатӣ омодагии худро мебинад. мо ба обидҷон маҳмудов барору комёбӣ хоҳонем.